вохӯрӣ бо Али Банат, дӯсти ман, ҷавони мусалмон дар Сиднеи Австралия ба дунё омадааст. Ӯ ҳаёти озод ва бо муваффақият дорад. Хулоса ин як чанд вақт пеш буд ва ҳоло дар ҳаёти ӯ гардиши драмавие рӯй дод. Ин таърихи Али аст. Зиндагият чӣ тавр аст ва ба ту чӣ рух дод? Ин як даври ҳаёти ман буд ва ин барои ман ҳамчун як ҳадия буд. Алҳамдулиллаҳ, бемории саратони тамоми узви бадан ва ман баъди инро фаҳмидан ҳаётамро ба муҳтоҷон дастиёрӣ дароз кардан, иваз кардам. Чаро ту инро ҳамчун ҳадия мешуморӣ, Али? Алҳамдулиллаҳ, ин ҳамчун ҳадия аст, чунки ин бароям чун ҳадия аст, чунки Аллоҳ ба ман як фурсати дигар барои иваз шуданро дод. То кадом андоза бемории саратон чашмони туро кушода кардам. Тамоми ҳаётамро дигар кард. Ҳатто як тӯҳфаи хурдтарин бароям мисли нафаси тоза кашидан аст. худро мисли шахсе ки бояд маҷбури инро қабул кунад ҳис мекунӣ? бемориятро чанд вақт шуд? 4 моҳ мешавад. баъди ташхис маълум шуд ки ӯ дараҷаи 4-уми саратон аст ва ба ӯ барои зиндагӣ кардан ҳамагӣ 7 моҳ доданд. Инро фаҳмида ӯ ҳамон замон бизнеси бобарорашро фурӯхт ва маҷбур буд зиндагӣ бо шукӯҳи худро ки хеле одат карда буд аз сари нав дида барояд. ҳама чиз иваз шуд. Али, чӣ гуна таассурот дошти вақте фаҳмидӣ ки ту бемории саратонӣ? Ман аз мошинҳоям халос шудам, аз соатҳоям халос шудам, ҳатто аз либосҳоям ҳам. Ман онҳоро бо худ ба хориҷа бурдам ва ба бисёриҳо додам. Алҳамдулиллаҳ, ман ин дунёро бе ягон чиз тарк кардан хостам. Яъне ин ба ту як супориш буд, то аз чизҳои дунёӣ халос шавӣ. ҳамааш ин тавр набуд. То Али моро ба ҳуҷраи худ даъват кардам, ки мо дар ҳақиқат аз ҳаёти бобароре ки ӯ дошт ва он садақаҳое ки ӯ мекард бохабар бошем. ин чист, Али, ва чанд қадар меистад? Ин дастбанди мардона тақрибан 60,000 нарх дорад. 60,000 доллар? Бале. ин қутиҳо чӣ доранд? Инҳо пойафзолҳоям. Алҳамдулиллаҳ. Луи Витон? ҳамаш Луи Витон. ҳаминаш чанд қадар меистад? ин тақрибан 1300 доллар меистад. инро чанд харидӣ? ин 700 доллар. ҳамин шипак? Бале, ҳамин шипак. аз ин айнакҳо чӣ мегӯӣ, Али? ҷамъ кардани айнакҳои ҳархела писандам буд, наход? Бале, ман бисёри ин айнакҳоро ба бародарони африкоӣ тақсим кардам. ҳамин тавр? ҳоло бигӯ дар Африка кӯдаконе ҳастанд ки бо айнакҳои Луи Витон мегарданд? метавонам яке аз инҳоро бисанҷам? Дар зиёда аз 100 даъватам дар бораашон гап мезанам. Ту метавонӣ ҳо ана он сурхашро бисанҷӣ, чунки ӯ коллексияи маҳдудӣ аст. Муборакуллоҳ. шайх Гуччи. шавқу ҳаваси Али ба чизҳои дунёӣ ногаҳ гум шуд ва он дар дили Али дигар ҳеҷ ҷое надоранд. Али, чӣ гуна ҳиссиёт туро фаро мегирад вақте инро мебинӣ? Рондани ин хел чиз ва ба инҳо монанд дигар ҳеҷ ба фикрам намеоянд. ин он коре нест ки ман дар ҳаёт кардан мехоҳам. баъди оне ки мефаҳмӣ ё ба ту мегӯянд бемор ҳастӣ ва муҳлати кам барои зиндагӣ кардан дорӣ. валлоҳи, ин чиз дар назарат охир он чиз барои аз пасаш давидан метобад. ин чизе нест ки мо дар ҳаёт дӯсташ бидорем. бисёри одамон чунин мошин доштан мехоҳанд, бисёри онҳо ин хел мошинро рондан мехоҳанд. ин хел одамон мақсади нодуруст доранд. инро танҳо баъди бемориятро бифаҳмӣ ё аз даҳони касе бишунавӣ ки умри камат мондааст, ҳамон вақт дарк мекунӣ. ҳозир ин мошин дар дилат чӣ қадар нарх дорад? нархи ин барои ман баробар аст ба як шипаки барои кӯдакони бетасмачаи Африка. дидани хандаҳои он кӯдакон бо як шипак барои ман аз ин мошин дида қиматтар аст. Али ҳоло ҳам ёд дорад зиндагии бошукӯҳ ва кӯмакҳои кардааш бо касоне ки муҳтоҷи кӯмак буданд. баъди сафари пурэҳсос ба Африка, Али як созмони хайриявӣ ташкил кард бо номи мусалмонон дар тамоми дунё.
ин созмон вақтро аз даст надода ба сохтани масҷид ва мактаб дар Африка шурӯъ карданд ва ин барои Али ҳамчун як садақаи ҷория буд. ҳамаш аз ҳамон рӯзе сар шуд, ки ман ба қабристон рафтам. Ба ҷанозаи як бародаре, ки аз бемории саратон аз ин дунё гузашта буд. Ман он вақт дар қабристон будам. Ба худ фикр кардам. Вақте ки вафот кунам, ҳеҷ чиз намемонад. Дар ин ҷо ҳеҷ кас бо ту намемонад. На модар, на падар, на бародар ва на хоҳар ғайри корҳое кардаат. ҳатто пулҳоят он вақт бо ту намешаванд. ягона чизе ки ба ту мемонад, ин хайру садақае кардаат аст. ва ин ягона чизест ки дар қабр ҳангоми оҳиста оҳиста ба нуқтаи охирин расидан ба ту кӯмак мерасонад. ҳақиқати маргро эҳсос намуда, Али қисми зиёди вақти худро дар тайёрӣ бо вохӯрӣ бо Офаридгори худ Аллоҳ мегузаронад. пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд: касе ки бо Аллоҳ вохӯрдан хоҳад, Аллоҳ низ бо ӯ вохӯрдан мехоҳад. ва касе ки бо Аллоҳ вохӯрдан нахоҳад, Аллоҳ низ бо ӯ вохӯрдан намехоҳад. ту бо Аллоҳ вохӯрдан мехоҳӣ? барои бемории саратонам ман аз яке аз бародарон маслиҳат пурсидам барои дору истеъмол кардан, ки дарди бемориам каме сабук шавад. ва субҳоналлоҳ, ин хело доруи сахттаъсир буд ва ман каме аз меъёр зиёдтар дору истеъмол кардам ва худро дар тамоман дунёи дигар тасаввур кардам. ман дар куҷо буданамро намедонистам ва ин бароям хело душвор буд. ва субҳоналлоҳ, ман дар ҳақиқат он замон чизҳоеро дидам, ки ҳеҷ гоҳ надида будам. дар ҳамон замон аҳли оилаам дар гирди ман ҷамъ омада буданд ва ман ба осмон ишора кардаму гуфтам: ё Аллоҳ, маро бигир. бисёр ҳам зебо буд он чизи дидаам ва ман танҳо ба он ҷо рафтан мехостам. ва дар рӯзи дигар, субҳоналлоҳ, ман бедор шудам ва хело ғамгин шудам, ки Аллоҳ маро нагирифт. ман аз Аллоҳ талаб мекунам, ки туро покиза гардонад, шифо бахшад ва туро муддати дароз бар имон нигаҳ дорад. ва бигзор Аллоҳ ба ту мукофот бидиҳад ва биҳишти Алфирдавсро насибат гардонад. Амин.